ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзаамон дар назди бозори Корвон ҷойгир мебошад. Аз ин тараф бозори Корвон, дар ин ҷо бошад Ҳафахтар ва рост шоҳроҳи Душанбе Бухтар ва аз ин тараф роҳ ба сӯи автосентр Саховат. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 13 ошона иборат аст. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар 9-ум ошонаш ҷойгир аст. хонаи фурӯши имрӯзаамон ду хонагаи пурра мебошад. Балкон ҳам низ дорад бо масоҳати 75 метри квадратӣ дар 9-ум ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 13 ошона иборат аст. хона бечису чорааш фурӯхта мешавад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат дӯстони азиз, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳи хона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра ва ошхона. Дар дохили дуюм ҳуҷра боз балкон аст. аз ҳоҷатхона шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ин бошад дуюм ҳуҷра ва дар дохили дуюм ҳуҷра боз балконам ҳаст. ва ин бошад ошхона. чихере ки дар аввали навор қайд кардем, хона духонагаи пурра мебошад. ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонашам низ тиреза дорад. нархи хона бошад 680 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.